салом шунавандагони азиз, имрӯз ҷумъа 23 октябри 2020 сол ва ба таваҷҷӯҳатон нашри навбатии хабарҳои рӯз бо муҳимтарин тафсили хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон дар ин соат мустақиман аз студияи марказии радиои муҷир. хабарҳоро аз Маскав шурӯъ мекунем. Дар марказҳои савдо ва мағозаҳои Маскав дар як рӯз даҳҳо нафар вайронкунандагони ҳолати пӯшиши ҳатмӣ, дастпӯш ва ниқобҳоро ҷарима бастанд. рӯзи панҷшанбе 20 октябр рейди мақомоти полис ва мақомоти Роспотребнадзор дар Маскав сурат гирифт, ки бино ба иттилои расмӣ дар натиҷаи санҷишҳо даҳҳо адад ҳолатҳои вайронкунии қоидаҳои зидди вирусӣ, санитариву эпидемиологӣ ва истифонакардани ниқобу дастпӯш ҳам аз ҷониби фурӯшандагон, кормандони марказҳои савдо ва ҳам аз ҷониби харидорон ошкор гардиданд. гуфта мешавад, ки танҳо дар байни 3 соат маблағи ҷаримаҳои басташуда аз марзи 260 ҳазор рубл гузашт. Аммо мақомоти Маскав таъкид мекунанд, ки мақсад ҷарима бастану буҷаи шаҳрро пур кардан нест, балки пешгирӣ аз хавфи сироятёбии сокинон аз коронавирус аст. аз ин рӯ назорат аз болои чораҳои санитариву эпидемиологӣ пурзор гардидааст. Людмила Борисова, сарнозири Ассотсиатсияи нозирони маъмурию техникии ҳукумати шаҳри Маскав гуфтааст, ки 67 нафар вайронкунандагон ба қайд гирифта шудаанд. барои ҳар як ҳолат нозирон санадҳо оид ба ҳуқуқ вайронкунии маъмуриро тартиб доданд, ки тибқи ин қарорҳои мақомоти дахлдор аз ин нафарон тибқи қисми 2 моддаи 3 прим 18 кодекси маъмурии шаҳри Маскав ҷарима мерӯёнанд. маблағи ҷаримаҳои пешбинӣ гардидаи ин модда барои ҳар як ҳолат 4000 рублро ташкил медиҳад. худрасон мекунем, ки дар вилояти Маскав бинобар ба шудани ваз то 7 ноябри соли ҷорӣ бо қарори губернатор баргузории ҳама чорабиниҳои варзишӣ ва фароғатӣ ба тамошобинон манъ карда шудаанд. ҳамчунин қарор буд, ки таътили мактабачагон дар Санкт-Петербург, Новосибирск ва вилояти Иваново низ барои як ҳафтаи дигар тамдид карда шавад. тибқи маълумоти охирин аз ситуди фаврӣ дар як рӯзи охир дар ҳудуди шаҳри Маскав боз 66 нафар беморони коронавирус фавтиданд. дар умум дар Русия дар як шабона рӯз 15 ҳазор ҳолати сироятёбӣ ошкор ва ба қайд гирифта шудааст. кормандони хадамоти федералии амниятии Русия як зодаи Осиёи Марказиро боздошт карданд, ки дар Маскав ҳамлаи террористӣ омода мекард. менависад расонаҳои Русия бо истинод ба хадамоти амният. дар минтақаи пойтахти Русия, шаҳри Маскав, амали террористӣ пешгирӣ карда шуд. як зодаи минтақаи Осиёи Марказӣ соли таваллудаш 1999 дастгир карда шуд. чунин иқтибос оварда мешавад дар расонаҳои хабарӣ аз қавли намояндагони хадамоти матбуоти хадамоти амнияти федералӣ. طبق اطلاع تفتیشات این جوان با دستور جنگجویان سازمان‌های بین‌المللی تروریستی قصد داشته است که در یکی از بناهای مقامات بمب خودساز گذاشته آن را ترک کند. قید کرده می شود که بعداً گمانبر در عمل تروریستی به خاور میانه رفتنی بود که در آنجا می‌خواست در یک جایگاه با دیگر تروریستان همراه شود. در جریان یک عملیات ویژه کارمندان انتظامی از مخفیگاه این جوان جزوهای بمب خودساخته را پیدا کردند. اینچنین به مقامات حفظ حقوق میسر گردیده است که مکاتبه این نفر را پیدا کنند. با جنگجویان دستور آید به ساختن مواد ترکنده و سوگند به سرکردگان تروریستان را افشا سازند. خدمات فدرالی امنیت مکان و صحنه حمله تروریستی به نقشه گرفته جنایتکار را مشخص نکردند. همزمان از نفر بازداشت شده یگان مشخصات پرراه از جمله نامناسب و یا شهروند کدام کشور بودنش برده نمی شود. تنها همین معلوم است که او مرد بوده. سال تولدش 1999 می باشد. در مسکو میمونیم و خبرهای روز رو مستقیما میشنوید. در پس منظر شدتیابی پاندمی کرونا ویروس، شهروندان روسیه باید خوف‌های سفرهای خارجی را درک کنند و اگر ضرورت فوری نباشد باید از سفر خودداری کنند. در این باره روز پنجشنبه 22 اکتبر نماینده رسمی وزارت کارهای خارجی روسیه م.ظخروا اظهار داشت. ما بار دیگر به شهروندان مراجعه میکنیم که هنگام قبول قرار درباره سفر خارجی خود وضعیت را با دقت بررسی کنند. اینچنین همه خوف‌های احتمالی را به نظر گیرند و اگر ضرورت فوری نباشد در حال حاضر از سفرهای خارجی خودداری کنند، گفته است م.ظخروا.
дипломати рус таваҷҷӯҳро ба бад шудани вазъи эпидемия дар як қатор кишварҳое ки маъмулан бо сайёҳони рус маъруфанд ҷалб кардааст. тавре М.Захарова қайд кардааст ба гуфтаи мақомоти Роспотребнадзор ҷаҳишҳои шадид дар мавриди сирояти коронавирус дар Амирати Муттаҳидаи Араб, Хорватия, Словения, Миср, Таиланд, Туркия, Малдив, Сейшел ба қайд гирифта шуданд. чунин бозгашти баръакс ва хавфҳои воқеии вазъ ки аз рӯи сценарияи номатлуб таҳия мешаванд истисно карда намешаванд, ҳушдор додааст Мария Захарова, намояндаи расмии вазорати равобити хориҷии Русия. сухангӯи президенти Русия Дмитрий Песков гуфт ки Русия роҳи ҳалли низои Қарабоғи Кӯҳиро ба ҷуз аз роҳҳои дипломатӣ роҳи дигаре намебинад. Созишномаҳои оташбас ва таваққуфи башардӯстона дар Қарабоғи Кӯҳӣ аз ҷониби тарафҳои муноқиша иҷро карда намешавад. Дар ин бора ба рӯзноманигорон котиби матбуоти президенти Русия Дмитрий Песков хабар дод. То ҳол наметавон гуфт ки созишномаҳои қаблан ҳосилшуда дар бораи оташбас ва таваққуфи башардӯстона риоя карда мешавад. мутаассифона инҳоро ҷонибҳо эҳтиром намекунанд, гуфтааст Дмитрий Песков. сухангӯи раисҷумҳури Русия иброз доштааст ки Русия ба ҷуз аз роҳҳои дипломатӣ роҳи дигаре барои ҳалли низои Қарабоғи Кӯҳӣ намебинад. Русия ҳама чизи имконпазирро барои ворид сохтани вазъи қонунӣ ба ҷараёни ҳалли сиёсӣ дипломатӣ кардааст ва мекунад. мо то ҳол мутмаин ҳастем ки ин мушкил роҳи ҳалли мусолиятомез дорад, гуфтааст сухангӯи Кремл. Дмитрий Песков илова кардааст ки ҷониби Русия ният дорад мин баъд низ барои ҳалли мусолиятомези ин муноқиша саъй кунад. дигар роҳи халосӣ ба ҷуз ин нест, таъкид доштааст ӯ. Дмитрий Песков афзудааст ки иштироки кишварҳои сеюм дар ҳалли Қарабоғи Кӯҳӣ танҳо бо розигии ҳарду ҷониби низо имконпазир аст. дар мавриди иштироки кишварҳои сеюм дар форматҳои мавҷудаи ҳалли масъала ки ин комилан аз иродаи сиёсии ҷонибҳои муноқиша вобаста аст, гуфт ӯ ба савол дар бораи имкони ҷалби Туркия дар ҳалли вазъ дар Қарабоғи Кӯҳӣ. ба мавзӯи дигар мегузарем ва аз Русия ба Амрико меравем. Президенти амалкунанда ва ҳамчун номзад ба даври дуюми мақоми президентӣ дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп ҳарифи худ Ҷо Байденро дар гирифтани маблағи $13 миллион аз Владимир Путин айбдор кард. дар ин хусус ТАСС менависад. даври ниҳоии мубоҳисаи телевизионии пеш аз интихоботии Доналд Трамп ва Ҷо Байден дар донишгоҳи Белмонт дар Нашвил баргузор гардид. дар ҷараёни мубоҳиса президенти кунунии Амрико гуфтааст ки ӯ ҳеҷ гоҳ аз Русия пул нагирифтааст ва рақибаш аз вай тавассути Владимир Путин ки бо собиқ шаҳрдори Маскав Юрий Лушков дӯстӣ дошт $13 миллион ба даст овардааст. шумо бояд инро ба амрикоиҳо рошан кунед, гуфтааст Доналд Трамп ба ишора ба Ҷо Байден. дар посух Ҷо Байден итминон дод ки ӯ дар умраш ҳеҷ гоҳ аз ягон манбаи хориҷӣ пул нагирифтааст. дар навбати худ Ҷо Байден Доналд Трампро ба пардохти маблағҳо ба Чин, Русия ва Украина айбдор кард. ба наздики The New York Times навишт ки солҳои 2013-15 яке аз ширкатҳои Доналд Трамп дар Чин қариб $200,000 андоз супоридааст. ҳафтаи гузашта Рамблер хабар дод ки вазири корҳои хориҷии Русия Сергей Лавров гуфтааст новобаста аз он ки дар интихоботи президентии моҳи ноябр ки пирӯз мешавад, Русия ҳамоно барои дахолат ба овоздиҳӣ дар интихоботи Амрико айбдор карда мешавад. ва як хабари дигари варзишӣ низ ҳаст. ҷанговари маъруфи Русия Ҳабиб Нурмагомедов фарду 24 октябр дар Файт Айленд дар Абу-Даби бо Ҷастин Гатҷӣ барои унвони қаҳрамонии UFC рақобат мекунад. мубориза барои унвони қаҳрамонӣ байни Ҳабиб Нурмагомедов ва Ҷастин Гатҷӣ дар доираи мусобиқаи UFC 254 дар Абу-Даби дар маҷмӯаи варзишӣ барои ин мусобиқа дар ҷазира омода шуда баргузор мешавад. ин мубориза ба таври қонунӣ яке аз рӯйдодҳои муҳими ММА дар соли 2020 ҳисобида мешавад ва интизор меравад ки дар байни мухлисон ҳаяҷонангези зиёд ба амал ояд.
ҷанговари 32 солаи доғистонии Русия Ҳабиб Нурмагомедов дар 28 мубориза 28 пирӯзӣ ба даст овардааст. Ҷастин Гатҷӣ амрикои 31 сола бошад, 22 мубориза бо 20 пирӯзӣ ва 2 шикаст анҷом додааст. дар нишасти матбуотии ниҳоӣ пеш аз мубориза Ҳабиб Нурмагомедов маҳорати истифодаи ҳарифро ситоиш кард, аммо эътироф кард, ки кӯшиш хоҳад кард то ҳарифашро 100 маротиба ба замин занад. дар навбати худ Ҷастин Гатҷӣ гуфтааст, ки аз қаҳрамони феълӣ дар мубориза камӣ надорад ва гуфт, ки чӣ гуна рӯзи шанбе пирӯз хоҳад шуд. табқи анъана президенти чемпионатҳои муборизаи мутлақ Дан Уэйт низ ба васоити ахбори омма суҳбат кард. раҳбари UFC аз ҳарду мубориза ситоиш кард, ҳардуро арзанда донист, вале ёдрас шуд, ки ин варзиш аст ва бояд яке аз онҳо қаҳрамон ва дигаре мағлуб шавад. аз ин рӯ ки ғолиб мешавад, инро вақт нишон хоҳад дод, таъкид доштааст роҳбари UFC. шумо хабарҳои ин соатаи тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир шунидед. саломат бошед. дар соатҳои баъдӣ шуморо бо таҳаввулоти тозаи тоҷикистону ҷаҳон ошно хоҳем сохт.